ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш тj. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Нархи хонаҳои имрӯзаи мо сар мешавад аз 43 000 сомонӣ, ки хонаи дар шаҳри Бухтар буда. Агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чӣ намуд реклама ки бошад, марамаз сурат маълумота дар WhatsApp ё иморо икрем, дар видео оянда фурӯш дар рекламада мегузорем. Хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд бадон аз шаҳри Душанбе, аз ноҳияи Восе, аз Фархор, аз Душанбе ва ҳастанд аз шаҳри Бухтар, боз аз ноҳияи Дангара. Опши бенини ваҳд хонаҳои арзон, ки фақат 43 000, 70 000, 53 000 опши хонаҳое ки бенини ваҳд арзонанд ва квартираҳои фурӯшиам аз пойтахт Душанбе ҳастанд. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кор ҳастанд. Дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 167 сомонӣ. Навора салом мекунем, маромад рафтем. Якум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии имрӯза ҳастанд. Дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Фархор, дар болои заправкаҳо гуфтагӣ ҳастанд Соҳибуш. Ҳамагӣ 8 шотиқ замин маҳсулот дорад, ки 3 дар хона кардагӣ бадурон, ки як калидор, як хонаи бо барак, ки хонаҳои барак бараш даста, ки метавонед ки дар инҷа ҳамчун хонае ки ошхона баняи беруниам кинед. Пеши хона маҳкам кардагӣ ҳаста. Хонаҳо дӯстони азиз як қариб ки 80% омодаe. Фақат рангу бор дар тиреза ҳамаи хел чизо модагӣ. Даруни хонаҳо шкатур, потолок, стяжка, монтаж ҳамаш кардагӣ ҳаст бадуни азиз. Фақат рангу бор мондагӣ ҳастад. Рангу бор дар тиреза, дига ҳамаи корош кардагӣ тайёр. Ин навори дуруни хона. Светош гузарондагӣ ҳаст бадуро, потолок задагӣ ҳаст, стяжка, шкатур, қоидавӣ. Баъди худо ранг бор мекунем, медорем зиндагӣ мекунем. Дастрошам мегӯяд пул дар корош мефурӯшад бо нархи арзон 73 000 сомонӣ, ки боз арзона мешавад. Подвал, ошхона баниамаш қоидавӣ дар берун хонаҳои барак. Пул дар корош барои хотири хонаро фурӯш намудям. Якум рақамошон аст, рақамо мегафон аст, кор мекунад Тоҷикистон. Дуюм рақамошон номери Россия аст, ки нашон кор мекунад ва дар рақамошон WhatsApp пайваст дорад. метавонед ки аз амин ягонташ маълумотҳои пурраша гирем. дӯстони азиз, срочно мегӯяд ба ҳам хотир мисол арзон фурӯшад, маромад хай тамос гирем. ноҳияи Фархо, болои заправкаҳо. агар мабодо шумо дар ҳамаи хел хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат ва маълумот шуро кунем. дар видео оянда фурӯш мегузорем. лайкҳоро фаромӯш накунед ва силикаи навори моро дар WhatsApp имо чиз дорен падисаш кунед. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, ҷамоати Ҳасанобод. ҷои хуб дай, ҷои ободиш дай. ҳамагӣ 6 шотиқ замин маҳсулот дорад, ки 3 дар хона кардагӣ тайёрае, ки об ва свет дорад. якта калидори 11 метра, ошхона баня, гидаш маҳкам, ремонтҳои хуб кардагӣ аст. хона мегӯяд бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад. дароира дарош дарош чӣ хел қимата? дарои 10 000 сомона ҳам хел қимата. хона ҳамаш тайёр, фақат медори зиндагӣ мекунӣ. бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд савдо мекунем. дастрошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ, бо кадоме ки мегирад муомила ва савдои хубам дорад. дӯстони азиз, боз фаҳмида гирем, ки хона бо ҳамаи чизи чораш, нархшам қимат нестае. ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Ҳасанобод, ҷои ободишда. нархшам мегӯяд 200 мегем, боз муомила дорад. дута рақам аст, ки ҳар ду рақамошон мегафон аст, кор мекунад. якум рақамои мегафон 1313, дуюмаш номерои мегафон ва WhatsApp имо дорад. ахирош 66, ида ҳам имо ҳам WhatsApp дорад. одамоне ки наличи сумкате мегирад, боз ягон сум муомила мекунанд. маромад тамос гирифта бештар маълумотҳои пурраша аз соҳибашон гирем. ҳамин хел хонаҳо агар шумо дошта бошед барои фурӯхтан, фарқ надорад хонаҳои заминаи квартираи, ягон аппарата, ягон мошина, чӣ намуди реклама ки бошад, маромад рой кунем. дар видео оянда ҳамин хел эълонда мегузорем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Дангара, дар деҳаи Шаҳбур гуфтагӣ аст Соҳибуш. бештар маълумотҳои пурраша тариқи телефон аз соҳибашон мегирем. ҳамагӣ 8 шотиқ замин маҳсулот дорад, ки 3 дар хона кардагӣ. дӯстони азиз, ки як калидор дорад, якта подвал, як веран, хобхона, проектҳои нав катебадро, хай коробка аст. баъзе кӯрош мондагӣ, не ки нархаш бениҳоят арзон, срочно мегӯяд пул дар кор шудаем. гирду ванашта полни худ одамо зиндагӣ доранд. хай мактаб, масҷид
дур нестай бо хай маълумотша мегирем. нархи хонаро мега 78 000 сомонӣ гуфтесем, боз муомила мешавад ва на дута рақамошон ҳарда рақамошон кор мекунад. Якумаш Мегафон Тоҷикистон аст, дуюмаш номраи Вавилон Тоҷикистон, ҳардаш рақамҳои соҳиби хона ҳастанд. ба кадоми то ки дӯстони азиз лозим кард нархи хона арзон аст, бо муомила дорад 78 ина бо занг занед. кори мо фақат реклама кардан аст. агар ки шумо да ҳамаи хел боша, боз такрор мекунем ки мо рекламада мегузорем. кадом намуд хонаҳай, мошинаи замина ягон маҳсулотай мо да рӯй мекунем. ина ба кадоме ки аз территория данғараки хона лозим буд, хонаи арзон қариб ки 90% тайёр марамат занг занед. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, аз территория Душанбе аст ки пойтахт дар ноҳияи Шомансуд, ҷойи хубдай сари роҳ да. квартира бардор бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад дар нархи гуфтаашон. духонага квартира аст ки дар ҳафтум ошӯна қарор дорад, 44 квадрат метр. ремонтҳои замонавӣ кардаги аст ки доми нав пешаш да ҳамаи чизҳои лозимӣ ҳастай. хонара мегад бо ҳамаи чизи чораш метия мегад дар гирд атрофи аэропорта мега соҳиб бош, яъне обшив дар фурудгоҳ наздика мега соҳибшон хел наистиям. нархи квартира мега 360 000 сомонӣ аст, бо кадоме ки мегирад арзонтар мекунем мегад ошхона, баня, кухни, термис, кондитсионер, обшив. квартира бисёр чиз дорад. ин ҳами дом аст ки дар поёншон бо мағоза, аптека, чизҳои ҳамаш дар пешаш. дӯстони азиз, ин ҳами рақамошон рақамҳои Билайн Тоҷикистон аст, кор мекунад. кадомитон ки ҳами квартира ки мехарем, марама тамос гиред. духонагаи ҳафтум ошӯна 44 квадрат, ремонтҳои замонавӣ бо ҳамаи чизи чораш мегад савдо мешавад. нарша чихелектон 360 бо арзон мекунад. марама срочно тамос гиред. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, ҷд кардаги аст, кӯчаи Исмоилов, деҳаи Истиқлол, назди мактаб. 6 сотиқ замин маҳсулат дорад ки ду дар хона дорад. бадороги хонаи коробка, як кама санги калон, як кама санги средни, об ва свет гирдаш маҳкам, хай ҳавлиш кушод метавонем ки бо дар ҷои холигиш ба дили худо хона карда гирем. нархи хона замин ҳами обши мегад 70 тай, бо арзонтарам мекунем ва ина рақамоншон рақамҳои Мегафон аст бадрон. чӣ хеле гуфт нархи хонара 70 000 сомонӣ гуфтаса, муомила ва савдо доштай назди мактаб да. агар ягон маълумотош камбудӣ боша, иловагӣ хоҳен агар фаҳмидан, ина бо рақамошон аст, тамос гирем. дӯстони азиз, кадом намуди хонае ки ба шумо ки лозим бошад, дар комментария нависед. мо аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаш мекунем. квартираи хонаи замин чизе ки мехоҳен албатта нависед. шашум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, инашам аз шаҳри Душанбеи пойтахт дар райони Фирдавсӣ гуфтаги аст, лаби роҳ, кӯчаи Борбад, назди супермаркети Сиёма мол. духонага квартираи бародарон дар чорум ошӯна қарор дорад, 45 квадрати метр. бо об свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, калидор, термис, ванна, ремонтҳои замонавӣ, дом 4 ошӯна, дар чорум ошӯна дом кирпичне, лаби роҳ да, кӯчаи Борбад, назди Сиёма мол, ҷош ҷои нағзае, райони Фирдавсӣ дохил мешавад. хона бо бисёр чош фурӯхта мешавад, бо инаша хай тариқ телефон аниқ мекунед. нархаш обшим 350 000 сомонӣ аст ки бо арзон мешавад. дурнуш хай кушода 45 квадрат, агар хоҳен сехонага мекунага ки шумо хоҳем 350 муомила ва савдош мегад дар дуруни квартира. аввал биен мега ҷоша бина мақултон шид, муомила мекунем мега срочно пул дар кушда. ин ҳами рақамошон ахираш 46 кор мекунад, марамат занг занед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. боз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст бадарон ки хонаи арзон аз территорияи шаҳри бухта, шаҳри Қурғонтепа, дар ноҳияи Вахш гуфтаги аст, тарафҳои совхози Вахш, яъне ай сентри Вахш камтар болотар аст, совхози Вахш, не ки хона бениҳоят арзон аст. барои одамоне ки сумуш кам аст, агар ки дар ҳамин территория хона зиндагӣ кардан, бениҳоят арзон. 8 сотиқ замин маҳсулат дорад. ду дар хонаи временка кардаги ки хонаи коробка аст, об ва свет чам аст, не ки дӯстони азиз нашод ҳуҷҷатҳо ва дигар чизҳои хона ягон чи гуфтагӣ нест. хай бо худтон бинед, нархаш 43 000 сомонӣ аст ки боз ҳамирам ягон сом муомила мекунам. территорияи ноҳияи Вахш, тарафи совхози Вахш. ака ай райони Вахш чанд қадр дуртар аст, инаша гуфтагӣ нест, не ки нархаш интерес не ки бениҳоят арзон аст.
ин ҳамин рақамҳошу рақамҳои TCL Тоҷикистон ҳастанд. Агар ҳамин хона савдо нашуда боша, метавонед ки шумо рафта дида ва муомила карда гирен давай. ҳаштум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. Дӯстон, бояд ягон хонаи заминӣ аст ки аз Туратура Душанбе дар каратонгист гуфтага аст кӯчаи 3 обши 3 сотиқ замин дорад, 2 дархона кардагии тайёра бадром. хоб документош мегӯяд 70% кадагия ошхона ба ният дорад, дарахтони мевадиҳанда. хоб як калида 2 дархона тайёр аст ки Туратура Душанбе каратонгист гуфтага аст кӯчаи 3 ҷош ҷои нағза мега одамо хай зиндагӣ доранд, омада бинед. Ман худтон ши мега арзон карда метиҳем. нархи хонара 120 та мега бо арзонтарам мекунанд ва намиҷа рақамошу рақамҳои мегафона кор мекунад. ба кадоми шумо ки лозим астед мараман занг занед. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо ки мисол монтаж мекунем, шавру тайёр мекунем барои шумо, лайкора занед фаромӯш накунем ва ссилкаи навора пайсаш кунем. То видеои оянда.